салом бинандагони хабар тиҷӣ, ман умедвори шумо ҳастам, ки дар куҷое набошед, шумо сеҳату саломат бошед. имрӯз даъвати вазорат аз мақомоти Русия шудааст, ки мушкилоти муҳоҷиронро ҳал кунед. наконец-то бедор шуданд онҳо, ки муҳоҷирон дар ҷаври азоб мондагиянд дар Русия. вале аз мақомот онҳо талаб доранд, ки мушкили муҳоҷиронро ҳал кунед. албатта муҳоҷиронро ҳал кунед, чунки муҳоҷирон сум роӣ мекунанд. 40% буҷети Тоҷикистон аз муҳоҷирон мебошад. албатта онҳо 10 баробар бояд талаб кунанд, ки на танҳо барои худашону барои банк. рӯзи 7 июл мулоқоти мустақими вазир муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон, муовини сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ аз Русия ба муҳоҷират Деменко Дмитрий Павлович доир гардид. онҳо суҳбат карданд дар бораи мову шумо муҳоҷирон, ки дар азобанд ҳозир. онҳо талаб карданд, ки патентро аз 15 март, ки Путин имзо карда буд, чаро ин имзо ба фоидаи муҳоҷирон нест. дар доираи ин доир онҳо суҳбат карданд, ки Путин имзо мемонад, вале бачаҳое ки ҳастанд, чаро патент месупоранд, чаро ба беморӣ онҳо ҳички мақомоти Русия ягон хел ҷавобгӯ нестанд. ин хеле азоби сахт аст дар ҷараёни муҳоҷирони меҳнатӣ ва онҳо ба тақсим омуданд, ки мекунанд. онҳо дар мақомоти Русия гуфтанд, ки мо мекунем, ҳамаша мекунем, ба муҳоҷирон ёрдам мекунем ва то 15 сентябр онҳо метавонанд бемалол гарданд. ва гуфтанд, ки як вуҷуди гӯям талаботи аз тарафи мақомоти Русия ба больницае, ки муҳоҷироне ки касал мешаванд, онҳо метавонанд муроҷиат кунанд, вале номерҳо кор намекунад ва онҳо хеле азоб кашида истоданд. ҷонибҳо ҷиҳати сарванбахш анҷом додани ин мақсадҳо таҳкими корҳои фармондиҳанда самт зарур шумориданд оид ба муҳоҷирон. дар ин мулоқот мувофиқа шуд, ки барои ҳалли масоили ҷойдошта дар самти марбута мулоқоти мустақими ҷонибҳо пайваста доир гардида масъалаҳои рӯзнома дар саҳаи муҳоҷират мавриди баррасиву муҳокима қарор дода шавад. имрӯз дӯстони азиз, намедонам бардоди муҳоҷирон мерасанд ё намерасанд. хеле бачаҳои мо азоб кашида истоданд ва онҳо чаро дар рӯи стол мешинанд, дар курсӣ мешинанду фикри муҳоҷиронро намекунанд. шумо албатта нависед дар комментария.